витри воҷиб чел хонда мешавад ва ба пуррагӣ фаҳмонед. масалан намози витра чел хонда мешавад мегӯяд, ба пуррагӣ фаҳмонед. бародарои азиз, имом насоӣ дар рақами ҳадиси 1729 шумо нигаҳ кунед, аз убай ибни каъб рови ҳадис аст. мега кана расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васалам яқрау фил витри бисаббиҳ исма раббикал аъло ва қул я айюҳал кафирун ва қул ҳуваллоҳу аҳад. ҳадис саҳеҳ. бародарони азиз ва гиромӣ, ҳатто ҳамо албонӣ ки яке бигем ҳамин пирои гурӯҳҳои ҳамин низоие ки низо меандозанд, хоб ихтилоф меандозанд, ҳамо ҳатто албонӣ ҳам ҳамин ҳадиса саҳеҳ мегӯяд ки пайғамбармон мегӯяд буд ки витра бо 3 ракат мехонд. дар ҳар ракате якум ракат шуда саббиҳ исма раббикал аълоро мехонд, дар дуюм ракаташ қул я айюҳал кофирун мехонд, дар сеюмаш қул ҳуваллоҳу аҳада мехонд. барои ҳамин мазҳаби худмон, бародарои азиз, ба 3 ракат рафтагӣ аст. ҳаракат кунед ки ба ҳамин 3 ракат бихонед. агарчанде барои шумо аз дигар мақсад мазҳаб бошад ё аз дигар ҳадисот далелҳои 1 ракатаву 5 ракатаву мақсад дигар ададҳоро барои шумо ҳам ки биёранд, барои мо дигар бародари азиз ҳамин далелра ки алло раҳмат кунад ҷаноби абу ҳанифара ки барои мо шумо мақсад ҳадиси пайғамбара расондесай, 3 ракат бо ҳадиси саҳеҳ собитай, ҳазрат ҳамчунон хондай, дигар мо бародари азиз ниёз ба дигар мақсад ракъатҳое ки омадааст ба ӯ дигар надорем. барои ҳамин ҳамин 3 раката хонем ва ҳаракат кунем. бародари азиз ва гиромӣ, ҳаракат кунем ки дар ҳар як масъалаву масоил ай мазҳаби абу ҳанифа, зеро бисёри одамои бигем бисёр ҳасади зиёд ки доранд дар шахсияти мо ва бисёр бадбин ки ҳастанд, онҳоро мақсад ҳамин сухани мо намефорад. ҳоло ки ӯ бигем одами бефаҳми беадаб намедонад ки мақсад ин сухани ман нест, ин сухани ман нест, ки ин мазҳаби абу ҳанифа имрӯз дар рӯи дунё аз ҳамада бештарини пайравои дар олам пайравои мазҳаби абу ҳанифа. аз ҳамин роз вақте ман мегӯм рафъи ядай накунем, мазҳаби худмон ҳаминра бародарои азиз ҳамин мақсад рафъи ядай надорад. ҳамон ҳадиси машҳуре ки ҷаноби абдуллоҳ ибни масъуд, яке аз фақеҳҳои бигем замони пайғамбармон, яке аз нафарҳое ки мақсад ҳатто пайғамбар ризогиша аз абдуллоҳ ибни масъуд эълон кардагӣ аст. ҳатто иҷозат додааст ки ҳамин абдуллоҳ ибни масъуд чизе гуфт аз гапи и аз мақсад фатвои и пайравӣ кунед. худи абдуллоҳ ибни масъуд гуфт ки оё бихонам намози расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам барои шумо. гуфтам бихон. хест ҳамин якум бор чихели худмон дастомона то ҳамин нармии гӯшмона мебардорем, дастора дар зери ноф мебандем, ҳамин намоза хондам. ҳадиси саҳеҳ аст. барои ҳамин накард на танҳо абу ҳанифа, имом молик бинед, имом молик ҳам ҳатто дар мадина дар ҳамин ҷое ки равзаи пайғамбар аст, тамоми умри худша дар онҷо дарси ҳадис мегуфт. ҳатто имом молик ҳам рафъи ядай надорад. барои ҳамин ҳар як нафар бародари ай мазҳабҳои худтон пайравӣ кунед. ба далолати инҳое ки барои шумо чизе мехонанду намехонанд, шукри аллоҳи меҳрубон ки ҳамаи аъмоле ки мо мекунем дар даруни намоз ё беруни намоз, ҳамаи инҳо аллакай барои мо шумо ҳалли худша ёфтагианд. дигар ниёз ба фатвои касе надорем. ҳамин намози витрам
برادر عزیز بینید رقمش بینید 1279 1279 امام نسائی حدیث صحیح پیامبر ما 3 رکعت خواندن. تمام همین خیلی بخونید. در کجای باشین برادر عزیز، خود در درونین خود در بیرونین، ای مذهب خودتون هیچ وقت مقصد دیگر پیروی به دیگر مذاهب نکنید. اگر چنده 4 مذهب اهل سنت های ما بالای چشم سر قبول داریم، لیکن هر یک نفری که پیروی ای مذهب خودش میکنه ما با او احترام میگذاریم، اونها با ما احترام میگذارن و هر چیزی که میگیم از دایره مذهبمون برادر عزیز شما دانین که همه اینها با آیت و با حدیث ثابت شده است. بسیاری مسئله ها در مقصد میخواهند که در پیروای مذهب ابو حنیفه تأثیرهای خودشون را بگذارن، لیکن شما اگر انشاءالله اگر دانشتان باشد تلفن هست سوال کنین. مثال سوال جوابای ما 24 ساعت بگیم نباشدم، اکثر وقت تلفن همون مردمی درون و بیرون قطعی ما گفتگو میکنیم، چیزی از دایره مذهب ما برای شما میفهمونیم.